салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. сар мекунем. аз бозиҳои Лигаи Чемпионҳо ҳарф мезанем. Унион Берлини муҷизаофар қариб буд аз Сантьяго Бернабеу бо имтиёз баргардад, аммо намонданд, барои он ки Реал Мадрид Ҷуд Беллингем дорад. бале, ӯ боз ҳамин корро такрор кард. голи ҳалкунанда дар дақиқаи 94-уми бозӣ. тамоми шаб Мадрид девори олмониро зарбашапак мекард, аммо Хоселу ҳеҷ имкон наёфт ки дарвозаи Унионро рахна намояд. Родриго низ ба пои чапу рост мезад, аммо намешуд. Реал то охири рақобат каму ғам не, балки 30 зарба ҷониби дарвозаи Унион зад ва дар ҷавоб 3 зарба гирифт ки ягонтааш мустақим набуд. дар дақиқаи 94-уми дидор Реал ахиран девори мустаҳками Берлинро шикаст. Валверде зарбаи сахт ҷониби дарвоза равон кард ки тӯб ба тӯдаи бозингарон бархӯрд ва пеши пойҳои Ҷуд Беллингем истод ки ин гуна шонсро футболбози англис ҳаргиз намебахшад. ӯ тӯбро рост вориди дарвоза равон кард ва аввалину охирин голи рақобатро ба самар расонид. силсилаи шоҳкориҳои Беллингем дар Мадрид ҳанӯз ҳам идома дорад. аввал ба дарвозаи Атлетико гол зад ва баъд дар рақобат бо Алмерия 2 голу 1 паси голӣ, бо Селта голи ғалабаовар, дар бозӣ бо Хетафе низ дар дақиқаи 95 ба задани гол даст ёфт ва ана акнун дар Лигаи Чемпионҳо голи ғалабаовар зад. ин шашумин голи Ҷуд Беллингем дар 6 бозии бо пираҳани Реал аст ки аксарияти он баъди дақиқаи 80 ба ҳадаф расонида шудааст. ин футболбоз шумораи голҳояш дар умум аз ҳамаи футболбозони дастаи Реал зиёд аст ки дигарон ҷамъоҷамъ 5 гол дар ин мавсим ба ҳадаф расонидаанд. Ҷуд Беллингем дуюмин футболбози англистабори Реал аст ки дар бозии дебютии худ дар Ла Лига ва ҳам дар Лигаи Чемпионҳо ба задани гол мушарраф мешавад. ин корро соли 1979 футболбози дигари англис Лори Каннингем карда буд. ҳамин хел рафтан гирад минбари Сантьяго Бернабеу зуд истиқболгирии ба истилоҳ легендарнии Сиуро фаромӯш хоҳанд кард. дӯстон, барои шумо хабари оҷил ва муфид дорам. барои беҳтар интиқол додани маблағ аз Федератсияи Русия ба Тоҷикистон, бонки машҳури Тинкофф чораҳои зарурӣ меандешад. шумо фақат вақти бекорӣ дар 3 дақиқа корди дебетии Тинкофф Блек дархост кунед ва роҳи осони интиқолро пайдо созед. интиқол аз Русия ба Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон бо корти дебетии Тинкофф Блек бе комиссия осон аст. барои гирифтани он доштани шаҳрвандии Русия шарт нест. танҳо бо истифода аз пайванди дар тавсиф буда дархост гузоред ва корт ба шумо ройгон дар ҳама ҷое дар Русия бароятон мувофиқ расонида мешавад. корт якчанд бартариҳои муҳим дорад. бо ин корт шумо метавонед ба рақами телефон тавассути барнома бе комиссия ба Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон маблағ интиқол диҳед. дар барнома шумо дарҳол хоҳед дид ки чӣ қадар пул ба гиранда бо пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ меояд. гиранда метавонад пулро бонк нарафта дарҳол истифода барад. шумо метавонед бонкро бо забони дил хоҳатон истифода баред. барномаи бонкӣ ва банкоматҳои Тинкофф бо забонҳои тоҷикӣ, узбекӣ ва қирғизӣ кор мекунад ва хадамоти дастгирии бонк бо забонҳои узбекӣ ва тоҷикӣ аст. ин корт инчунин бо дизайни ҷолиб бо нақшу нигори хосаи мо дастрас аст. пайванди дар тавсиф бударо пайгирӣ кунед, корти дебетии Тинкофф Блекро дархост кунед ва аз ҳама бартариҳои он истифода баред. як дастаи дигарро дар Лигаи Чемпионҳо дарвозабони даста аз шикаст наҷот дод. вақте ки аз дасти 10 футболбози майдон ягон кор намеояд, баъд дарвозабонҳо дасту остин бармезананд. бозии хеле шадид ва нобахшиданӣ миёни Латсио ва Атлетико Мадрид ба миён омад. дарвозабони римиҳо Иван Праведел ки решаи русӣ дорад, дар дақиқаи 95-уми дидор вақте ки дастаи Латсио ба шикаст мувоҷеҳ мешуд, дохили ҷаримагоҳи ҳариф рафт ва аз як фурсат тӯбро бо сар дохили дарвоза кард. вақте ки дар охирин дақиқаҳо вазъияти стандартӣ таъин карданд, ӯ хеле боварибахшона ба кӯмаки ҳамдастаҳояш рафт ва аз зарбаи рафиқи худ дар ҷои лозимӣ мавқеъ гирифту ба осмон парид ва зарбаи хеле хуб ҳам ҷониби дарвоза зад ки Гризман дигар даҳонаш боз монд. Иван Праведел дуюмин дарвозабони таърих аст ки дар Лигаи Чемпионҳо бидуни пеналти ба дарвозаи ҳариф аз бозӣ гол мезанад. як чизи дигар, Иван Праведел то синни 15-солагӣ ҳамчун ҳамлагар бозӣ мекард ва баъд диданд ки сифати дарвозабониаш беҳтар аст, тавсия доданд ки дарвозабон шавад. вақте дар дастаи Юве Стабиу дар серияи Б дарвозабон буд, аввалин голи худро ҳамин гуна ва он ҳам дар дақиқаи 95 ба самар расонида буд ки ин дуюмин голаш ба сифати дарвозабон аст. ҳоло метарсам баъди ин дастаи Челси ӯро ҳамчун ҳамлагар харидорӣ накунад.
барселона дастаи антверпенро хеле осон аз роҳи худ берун кард ва камп ноуро боз як бори дигар футболбози нави ин даста жоау феликс барпо хезонид. оғози кории ин бача ба каталония умед мебахшад. феликс дар се бозии охир пайҳам гол мезанад ки аз соли 2018 инҷониб чунин кор набуд. барселона ҳанӯз дар дақиқаи 12-уми бозӣ ба задани гол даст ёфт. илкай гундаган партов кард ва феликс онро ба кунҷи дарвоза равон намуд. ҳардуи ин нафарон ҳамин сол ба барселона ройгон омада буданд. жоау чӣ хеле гуфтем се бозӣ пайҳам гол мезанад. голи аввал ба дарвозаи бетис ва голи дуюм аз ҷониби мунтахаби португалия ба дарвозаи люксембург. дар ин баробар португалӣ паси голӣ ҳам анҷом дод ки бо иҷрои як финти зебо ва ирсоли хеле моҳирона ба роберт левандовски ки полшагӣ голи садуми худро дар мусобиқаҳои бузурги байни аврупоӣ зад. 92 гол дар лигаи чемпионҳо ва 8 голи дигар дар лигаи аврупо дораду унвони аз ҳама футболбози сину солаш калонеро гирифт ки дар лигаи чемпионҳо бо пираҳани барселона гол мезанад. хулас жоау феликс ҳамон футболбозе аст ки бо ҷангу ҷанҷол аз атлетико рафт ва инам дар ҳоле шуд ки португалӣ гуфт ман аз хурдӣ мехостам дар барселона бозӣ кунам. хулас бо 2 голи феликсу 1 голи левандовскию 1 автоголу боз 1 тои гави дастаи антверпенро шикаст дод ва аввалин пирӯзии худро дар гурӯҳ истиқбол гирифт. аммо мухлисони ин даста саросема нашавед. барселона антверпенро шикаст дод. баъзеҳотон ҳоло номашро гирифта наметавонед. аз ҳама бозии зур ва сергол ин рақобати дастаҳои бавария ва манчестер юнайтед шуд. бозии даври якуми гурӯҳи а лигаи чемпионҳо миёни дастаҳои баварияи олмон ва манчестер юнайтеди англия ба анҷом расид. дастаҳо дар варзишгоҳи алянс аренаи шаҳри мюнхен дар ҳузури 75 000 нафар мухлис баргузор гардида бо ҳисоби 4-3 ба суди дастаи бавария анҷом ёфт. дар дақиқаи 28 лерой сане аз ҳайати бавария ҳисобро боз кард ва ҳамин тавр ҷанги ҳақиқӣ оғоз гардид. бо гузора шудани 4 дақиқа аз ирсоли головари ҷамол мусияла истифода бурда серж гнабри ҳисобро 2-0 кард. ҳамин тавр бо ҳисоби 2-0 қисми аввали бозӣ ба анҷом расид ва ҳамаи гапу калочаҳо дар қисми дуюм ба миён омад. дар ибтидои қисми дуюм расмус ҳойлунд аз ҳайати девҳои сурх аз ирсоли головари маркус решфорд истифода бурда ба задани гол ноил гардид. пас аз 4 дақиқа ҳамлагари бавария харри кейн пеналтиро ба самар расонда ҳисобро 3-1 кард. дар дақиқаи 88 бозигари бразилӣ карлос каземиро аз ҳайати манчестер юнайтед ба задани гол мушарраф гардид. бо вуҷуди ин ба ҳамлагари дастаи шаҳри мюнхен матис тел муяссар шуд ки дар дақиқаи 92 барои бавария боз як голи дигар занад. ин гол ҳоло хотимаи бозӣ набуд. карлос каземиро дар дақиқаи 95 голи дуюмашро ба дарвозаи бавария зад ва ҳисобро 4-3 кард. бо ҳамин натиҷа бозӣ анҷом ёфту дастаи бавария соҳиби 3 имтиёз гардид. маврид ба зикр аст ки 35 маротиба мешавад бошгоҳи бавария дар бозии аввали марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳо мағлуб нагардидааст. криштиану роналду гумон меравад ба наздикӣ дар варзиши реслер худро мавриди санҷиш қарор диҳад. рақиби ӯ актёр ва реслери машҳур ҷон сина хоҳад буд. барои онҳое ки намедонанд, реслер аз он нави варзиш аст ки нафарони калонҷуса ва дорои бадани варзишӣ мисли актёр дар ринг якдигарро мезананд ва онро ҳатто ҷанги бидуни қоидаи дуруғакӣ ҳам мегӯянд. хулас ташкилоти машҳури реслерии WWE тасмим гирифт ки як маъракаи калонеро бо унвони Crown Jewel 2023 дар шарқи наздик ё худ мамлакатҳои араб баргузор намояд. ба иттилои пойгоҳи хабарии АС, раҳбарияти ин ташкилот умедворанд ки барои баланд бардоштани сатҳи ин нави варзиш ё худ санъат футболбози дастаи Ал-Наср Криштиану Роналдуро дар ин чорабинӣ ҷалб намоянд. дар сурати розигӣ додани футболбоз барои ӯ миқдори муайяни маблағ ҷудо карда мешавад. боз пойгоҳи хабарии Talksport хабар дод ки Роналду на танҳо ҳамчун меҳмон балки қарор аст ҳамчун иштирокчӣ даъват карда шавад ки дар ринг бо ҷон сина қуввоозмоӣ намояд. аз рӯи касбияти реслер намедонам, вале аз рӯи қаду қомату ҷисм Роналдо аз ҷон сина он қадар камӣ надорад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.